Қумандон. Биёед бачаҳо. Масъалае ки бояд суҳбат кунем хеле ҷиддӣ аст. Ба Қарабудак дахл дорад. Бале. Ӯ хуб аст, қумандон? Ҳоло оташро хуб гуфта наметавонем. Саломатиаш хуб аст. Бале. Ман инро аз овозаш фаҳмидам. Аммо ҳолати рӯҳонияш ба фикрам хуб нест, чунки ӯ амали дурустро аз нодуруст фарқ карда наметавонад. Қумандон, моро натарсонед. Бародарамон хуб аст? Бародари шумо сарбози ман аст, фарзандам мешавад. Мехостам гӯям ки ӯ хуб аст, вале ҳозир ин гапро гуфта наметавонам. Ин ба шумо вобаста аст. Чӣ хел яъне, қумандон? Оташ дар хориҷ аз кишвар аст. Имрӯз ӯ ба ман занг зада буд. Вай аллакай ба даруни гурӯҳ даромадааст. Ӯ Шеро гуфтани шахсро таъқиб дорад. Бомбачиро, қумандон? Бале. Қумандон, ӯ танҳо ба онҳо муқобилат нишон дода наметавонад. Мо бояд ба кӯмаки ӯ биравем. Касе ҷои ӯ ва ҷои он террористонро намедонад. Ҳамин тавр меистем. Мабодо онҳо фаҳманд ки ӯ сарбоз аст, мабодо ягон беақлӣ кунад. Ӯро мекушанд, қумандон. Аз ҳамин хотир моро зарур аст ки ӯро аз он ҷо раҳо кунем. Мо бояд бо ақлона ягон нақша кашида фавран аз паси ин кор шавем. Мо мавҷи занги ӯро доштем. Мо танҳо минтақаро медонем, вале дар он ҷо пойгоҳи террористон зиёд аст. Намедонем ки ӯ дар кадоми онҳост. Фотеҳ, ҳамроҳи Элен бош. Ба назди кашофон рав. Даста шуморо ин ҷо интизор мешавад, чунки оташ маълумот дод ки ҷангиён мақсади ҳамлаи густурда анҷом доданро доранд. Агар ягон маълумот бошад, дарҳол даста барҳо мебарояд. Фаҳмо? Хуб шудааст. Шумо чӣ тавре ки сарбозонам ҳастед, фарзандонам ҳам ба шумор меравед. Ман намехоҳам ки ба шумоён ягон ҳодиса рӯй диҳад. Медонам даруни ҳамаамон аз оташи интиқом месӯзад. Месӯзад, вале он мегузарад. Мо қарзи сарбозии худро фаромӯш накарда вазифа дорем ки бо адлу инсоф ин ватанро ҳимоя намоем ва қонунҳоро риоя ва эҳтиром кунем. Ба террористон имконият надиҳем. Коре накунед ки ман ғамгин шавам. Сиҳату саломат рафта, сиҳату саломат ҳамроҳи оташ баргардед. Итоат, қумандон! Ман ҳамеша орзу мекардам ки мутахассиси омода намудани бомба шавам. Чӣ гуна орзу? Наход одам ин касбро дӯст дорад. Хато мекунӣ. Ин кор саропо адреналин дорад. Ҳар ҳолат одам бо марг мепечад. Ин тамоман ғайриоддӣ аст. Зард, сурх, сиёҳ онҳоро ба ҳам мепечонӣ, зардашро мебурӣ, метаркад. Ин ба ман сахт писанд аст. Бале, лекин як чизро ба ту мегӯям, Петро. Аз дар майдон ҷанг кардан ин тавр ҷанг набудан беҳтар аст. Мо ҳамроҳони туро як моҳ зиёд боз омӯзонида истодаем. Онҳо таълим диданд. Агар туро бубинанд, аз байни сарат мепаронанд. Бале, ҳақ ҳастед, дуруст мегӯед. Ман ба шумо омода кардани бомбаро намеомӯзонам. Чӣ тавр? Пас чиро меомӯзонед? Дрон. Идора кардани дронро меомӯзонам. Дрон? Ба фазо бархостани дронро. Дрон чи аст? Бомбаҳоро ба фазо бардошта равон мекунем. Онҳо мисли бозича нестанд. Баъд худат мебинӣ. Ҳа, мо дронҳоро ба фазо бархезонда, онҳо аз фазо нишонро ҳадаф қарор медиҳанд. Офарин, Петро. Фаҳмишат хуб будааст. Мо куҷоро мавриди ҳамла қарор медиҳем? Шитоб накун, шитоб накун. Ҳоло мефаҳмӣ. Чӣ фарқ дорад? Дар ҳар сурат ҳоло ба мо мегӯед ку? Ту нахуст боварии Шероро ба даст овар. Ин корро пешакӣ донистан хуб нест. Бале, ҳамлае ки дирӯз анҷом додӣ ҳеҷ кас намедонист. Агар ҳатто як кас медонист, хабар паҳн мешуд. Чӣ гуна ҳамла? Шумо ба кӣ ҳамла кардед? Ба хонаи полковник ӯ бомба фиристод. Бале, бале. Вале ба полковник чизе нашудааст. Ӯ дар хона набудааст, вале ҳамсару духтараш пора пора шуданд. Офарин, ҳаминаш ҳам кори хуб аст. Шумо бояд он пакетро медидед. Он ҷо як лухтаки бадафро монда будам. Шояд вақти кушодан онҳо сахт тарсиданд. Каме тарс ва бум.